яке аз аввалин блогерҳо дар Тоҷикистон Диловар Сафаров. Ассалому алайкум. Шумо ба барномаи Нигоҳи Нав занг задед. То ҳол намедонам блогер чи аст. Дар Тоҷикистон блогер шудан чӣ мушкилии асосӣ дорад? Дар Тоҷикистон блогер шудан аз ҳама кори осонтар аст. Маҳкум мекунед, ман рӯи рост бояд гӯям. Ҳозир. Ҳар рӯз гирья мекунам. Ҳама занг мезананд барои мо, фақат душворӣ касе намегӯяд биё чойхӯрӣ равем, ошхӯрӣ равем. Масалан завқи ханда ва андӯҳи масалан ягон номаро хонда истода будед, андӯҳ ҳар душ якҷоя омад. Тиҷоратам кардам, сартарошам шудам, мисол аз киштӣ поёнам карде. Борҳоям ғарқ шуд. Як хайма доштам. Ҳамин хаймаамро оташ задӣ. обуна шав. YouTube канали Нигоҳи Нав. барои шумо барномаҳояшро бо ситораҳои шоу-бизнеси тоҷик, ҳунармандон, ҳаҷвнигорон, рӯзноманигорон ва нафарони муваффақу соҳибдил пешниҳод месозад. мусоҳиба бо формати нав, фактҳои нав, саволҳои ғайриоддӣ, ҳолатҳои хандаовар, ҳазл, шартҳои ҷолиб бо ситорагон ва дигар навгониҳо дар лоиҳаи Нигоҳи Нав. ба канали мо обуна шав. аз зиндагии нафарони муваффақ бархурдор бош.